ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ҷангори вазни ним сабуки UFC Муҳаммад Наимов гуфт ки роҳбарони UFC оиди муҳорибаи навбатиаш чӣ гуфтанд. ман фикр мекунам ки моҳи март, чунки ташкилот ба ман моҳи март ваъда доданд ва ман ҳозир интизорам. ман сахт умед дорам ки ё дар Рияз ё ин ки рӯзи 9 март дар Майами дар карде ки муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи Шон Омели ва Марлон Вера мешавад. ман ба ин чиз сахт умед дорам, чунки дар пеш моро моҳи Рамазон интизор аст ва ман ба онҳо гуфтам ки пеш аз моҳи Рамазон ҷангидан мехоҳам ва ба онҳо гуфтам ки вақти худро аз даст додан намехоҳам, гуфтааст Наимов. дӯстон, бояд қайд кард ки айни замон Муҳаммад дар Осетия қарор дорад ва бо ҳамроҳии чандкарата чемпиони ҷаҳон оид ба гӯштини Озод Заурбек Сидаков гӯштини худро боз ҳам хуб карда истодааст ва чӣ гуна ки мебинем ӯ интизори муҳориба аст. дӯстон, шаби гузашта ташкилоти ACA расман саҳнаи муҳорибаи Аъзам Ғафоровро эълон карданд. акнун Аъзам Ғафоров барои ба финал баромадан бо чемпиони вазни худ Қурбан Гаджиев меҷангад. муҳорибаи онҳо рӯзи 9 феврал дар турнири ACA 170 дар шаҳри Москва мегузарад ва ин муҳорибаи панҷраунда шуда барои камарбанд ва барои рохат ба финал хоҳад шуд. ҳозир бошад каме маълумот. Қурбан Гаджиев варзигари пуртаҷрибаи доғистонӣ бо рекорди 19-3, 5 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 6 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 8 ғалабаи дигар бо қарори доваро. айни замон Қурбан 3 ғалабаи пайдарҳам дорад ва ӯ чемпиони вазни 57 килограмми ACA аст. ҳамчунин Қурбан Гаджиев чемпиони ҷаҳон оид ба греплинг, чемпиони WUFC, дукарата чемпиони ҷаҳон дар панкратион, ғолиби бозиҳои ҷаҳонӣ ва соҳиби камарбанди сиёҳи BJJ, яъне ҷуҷитсуи бразилӣ. ва чӣ гуна ки фаҳмидем дӯстон, Қурбан ҳаматарафа ҷангори хеле сахт аст, аммо тарафи сахтии ӯ албаттаги греплинг ва ҷуҷитсу аст. ана тарафҳои сахти варзигари тоҷик Аъзам Ғафоров боша стойка аст. барои ҳамин мо шуморо қуввоозмоии ду стилҳои гуногун интизор аст ва боварӣ дорем ки ин муҳорибаи хеле дурахшон хоҳад шуд ва мо албаттаги ба Аъзам омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. чемпиони пешинаи UFC дар вазни 57 кг Девисон Фигейредо чанд муддат пеш бо муваффақ дар вазни 61 кг баромад карда тавонист ва акнун ӯ боварӣ дорад ки чемпиони вазни 61 кг Шон Омелиро шикаст дода метавонад. фикр мекунам ки ӯ бояд оиди ман хавотир бошад. агар ки ӯ вирус бошад, пас ман барои ӯ антивирус мешам. ман ба вазни 61 кг бо номи калон омадам. ман дукарата чемпиони пешинаюм. ман дар вазни 61 кг худро хеле хуб ҳис мекунам ва муҳориба бо Омели ин имконияти воқеӣ аст. аммо ба ҳар ҳол ман боз саброна интизор мешам ки UFC барои ман чӣ омода мекунанд. якум номе ки ба сари ман меояд ин Шон Омели аст. лекин ман тайёрам ки касеро онҳо диҳанд зидди ҳамон муҳориба гузаронам, гуфтааст Фигейредо. хотиррасон мекунем ки Девисон Фигейредо дар дебюти худ дар вазни 61 кг тобови ҷангори ин вазн Роб Фондро шикаст дода буд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.